ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҷумъа муборак шава. Имрӯз 6 марти 2026 сол навори хонаҳои Душанбе. 8 дона хона аз дохили Душанбе навор кардем ки пешниҳодтон мекунем тамошо кунед. Одамое ки аз Душанбе хоҳиши харид кардани хона дорен, одамое ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанбе дорен, одамое ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои назди ҳавлигии Душанбе ки квартираҳои Душанбе дорен, пас навора бо диққат то охир тамошо кунед. WhatsApp ма дар рӯи экрани шумо чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp рӯй кунед, ёки омада ай пешам хонатонро навори фасон карда дар якчанд YouTube каналҳо, дар TikTok, Telegram, Instagram реклама карда фурӯшта мегзорем. хулоса дар WhatsApp рӯй кунед, дар канали мо подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед, чизе ки дорен муроҷиат бокунед, навора шурӯъ мекунем то охир. Дӯстон сабр кард тамошо кунед. 8 дона хонаи Душанбе. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. Дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортонро мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунад. Фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Борҳотонро роӣ кунем, бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳамин Telegram канали Саудо ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии Душанбе. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, ана ҳамин хона дӯстон азиз. проекташ хушрӯакай, тагиш подвал дора. хоб шаҳри Душанбе наздики заправкаи Фирӯз мега, поёни Корвон, пеши заправкаи Фирӯз. об свет дора, дар сеюм кӯча қарор дора. хонаҳо хай хушрӯак кардагӣ пашти тайёранд. обши 3 дар хона дора ва 2 сотиқ замин дора. 310 000 сомон нарх дора. худо бо муомилаи соз мекунашам. кадомитон дами территория дар кораи хонаи назди ҳавлигӣ ки мисол шароитҳои хуб қатӣ боша, агар ина марамад фақат айнуми канали мо Саудо ТЖ метонен занг бизанем бача азиз. 310 та 3 комната хонаҳо падабои тайёранд, 2 сотиқ замин дар Душанбе, дар поёни Корвон, пеши заправкаи Фирӯз бача азиз. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар доми Мастерок, 3 ҳуҷрага квартира дар этажи 16-ум, 3 ҳуҷрага масоҳати 55 метри квадратӣ дар Зарафшон, Зарнисор, назди таксиҳои Ҳисору Регар шаҳри Нав, хулоса наздики инфексиони Банисава, посолствои Америка, Ӯзбекистон. сехонага. хоб через нотариус шартнома мекунем, мега техпаспорт, иҷозати зиндагӣ ҳаст. мақсад кадомитон ки желание дорен, 3 хона 55 квадрат, нарх 465 000 сомон, иншоалло бо савдо дора. рақамошонда занг занед, бо далши маълумот тамос бигирен. ягон саволи иловагӣ боша, аз уми канали мо метонем муроҷиат кунед. ремонтҳои хона хушрӯ фасон кардагӣ, хай хона амиқа мешавад азиз. кадоми даркора марама занг зан бигирен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. якхонага квартира ҳастае ки бо масоҳати 33 квадрат дар ҳамин дом дӯстони азиз. хона ҳолати коробка падшпаклёвка тайёр кардагӣ дар этажи якум дар дог қарор дорад. ҷамеда догда 350 000 сом мега нарша. хона як тиреза дора, бо перегородка шкатур дар тирезаи главни таъмин ҳастай. падабои кадам мешавад. дом тайёрай.
мардум зиндагӣ доранд без обмен, без кредит. мақсадшон азист ки 350 000 сомон нархш кадомитон дар лозимаи зангза бигирен. 33 квадрат ҳай фикр кунем камтар қимматарак бошад. 33 квадрат мақсад ҳамин ҳолат 350 та мақсадшон ази ҳаракат ки ҳамин нархҳои хонаҳотона беҳад қиммат нагзорен бо хуб мешаванд. дог да қарор бошад. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. сур азиз квартираи фурӯшӣ аст ки як ҳуҷрага квартира дар этажи якум аз соати 28 метри квадратӣ дар 7 километр қарор дорад. шаҳри Душанбе 7 километр. 370 000 сом мега 28 квадрат. сур азиз ремонтош кардагӣ хушру фасон замонави кардагӣ. доми чорошёна дар ошёнаи якум қарор дорад. ошёнаи кирпич мебошад. балкон надорад. дуто кладовка дорад. агароча дора. хона бо чизу чораш савдо мешавад. дар атрофаш мактаб, садик, гӯшаи деҳқон дар масофаи 200 метр дур бозори ховарон қарор дорад. документ об, свет, отопление мушкил нест, обмен намешавад. нарх 370 000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки ду ҳуҷрага квартира дар этажи сеюм аз соати 65 квадратный метр. бордоре ки аз ноҳияи Фирдавсӣ квартира гуфтесен 65 квадрат. ине ки масоати беҳад калон 385 000 сомон 65 квадрат духонага этажи сеюм Душанбе Фирдавсӣ. поёни корвон, гравзавод, пеши мактаб, пеши садик, техпаспортам дора. ремонтош хушроҳа кардагӣ. хулоса ремонто ҳамин чихел мебинен 80-90% фасон кардагӣ тайёр. барои зиндагӣ кардан шароитҳои беҳтарин муҳайё шудагӣ. 385 000 сомон 65 квадрат ду хонага дар этажи сеюм Душанбе Фирдавсӣ. гравзавод. маълумоти бештар рақамҳои ахираш 44 30 зангза маълумоти пурашав. ягон саволи иловагӣ боша агар айнуми канали мо метавонед муроҷиат бикунед. мегзарем ба шашумин хонаи наздиҳавлигӣ. хонаи наздиҳавлигӣ фурӯшӣ аст ки 2 этажа ёки 3 этажа ва фикр ки 3 этаж подвалаш хат бошад. азиз 3 этажаи фурӯшӣ аст ки 7 комната масоати 2 сотиқ замин ҳолати коробка дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе 580 000 сом мега нархшон. азиз хуб, ассалому алайкум мардам, хонахарои муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТЖ. хонаи мо дар Гипразем Пахтакор қарор дорад. хонара пад шкатур кардем, хулоса коробкаш кардем. охири нархай краснда мақсад нест. азиз документош сатфоиза астай. наздиҳавлигӣ 2 сотиқа 7 комната 580 000 сомон нархш. иншоалло боз савдо дора. 3 этаж подвалаш қатӣ 3 этаж мешавад. ина марамат зангза далчи маълумотша бигирен. азиз хона бо кирпичи пухта, дарвозаи фасон, ҳавли стяжка маълумоти пура занг занем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ наздиҳавлигӣ. сур азиз хонаи фурӯшӣ наздиҳавлигӣ аст ки дар 9 километр қарор дорад. Душанбе 9 километр. ремонтош дараҷаи олӣ максимали ремонт кардем. сур азиз 3 комната масоати 3 сотиқ замин Душанбе 9 километр 570 000 сомон нархш. ахири номерашон 41 да зангза бул далчи маълумоти пураша мегирем. сур азиз 570 ҳозирашта. иншоалло боз савдо аз нуми канали мо агар бошад ки занг занед. ҳавли стяжка хуб далчи видеонавори хонаҳора суратҳои мақсад иловагиша утараша хитом пурсем ҳозираша. сур азиз фикр мекунем хонаи барака да ҳамин 3 хонаи барак 9 километр Душанбеда 570 000 сом мега бо муомилаи суздуро. лайкора гузорен дар канали мо подписатсия кунед. сон чизе ки дорен дар WhatsApp ро аввали видео охири видео WhatsApp мо мондагиай. хулоса чизе ҳастай ба дил пуррӯй кунед. иншоалло бо омада ай пешам навори фасони профессионал мекунем. пешниҳоди харидории серӯзи мекунем. азиз мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ наздиҳавлигӣ. сур азиз хонаи наздиҳавлигӣ фурӯшӣ аст ки ана ҳамин ду ошёна 3 ҳуҷрага 2 сотиқ замин дорад.
дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе 590,000 сум мега нарша участкаш 2 сотиқ маҳаллаи Пахтакор ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе дар Гипразен Пахтакор бача азиз 3 комната ремонтош фасон кардаги хишлакай роса ба талаботи ами зиндагӣ ҷавобгӯ кардианша маълумоти пра саволои иловагӣ оиди ами хона барои харид кардан ахир рақамоша 9014 занг задем. Проекти фасон ҳавли полни брусчатка об дар ҳавли. Дӯстон, навори мо тамом чӣ чизе буд ҳамаша навор кардем. Ана бо далчи барои реклама дар WhatsApp муроҷиат кунед. Омада хонаҳотонро аз пешам навор мекунем дар канали Саодо ТВ мегзорем. Ин канали Саодо ТЖ дӯстон азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саодо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Саодо ТВ телеграм канал шудаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Саодо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.